рӯз бахайр бинандагони азиз, сархати хабарҳоро аз студияи марказии радиои озодӣ тақдим мекунем. дар 10 дақиқаи баъдӣ дар бораи идомаи сӯхтор дар бозори сохтмони вилояти Суғд, ҳисоб шудани ҳаҷми хисороте ки муҳоҷирони тоҷик дар Москав диданд ва ҳам маҳдудиятҳои нави ҳаракат дар шаҳри Москав суҳбат мекунем. бо гузашти беш аз 12 соат аз замони шурӯи сӯхтор дар як бозори бузурги вилояти Суғд ба оташнишонҳо ҳанӯз муяссар нашудааст ки онро хомӯш кунанд. бозори Баракат шаби 22 октябр оташ гирифт ва ба иттилои пешакӣ ҳеҷ нафаре осеб надидааст. бозор дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир аст ва гузориши муфассалро аз маҳалли ҳодиса дар барномаи хабари 3 соат баъд тақдим мекунем. дар шаҳри Москав ки коронавируси нав бо суръат доман паҳн мекунад, раиси шаҳр амр додааст афроди аз 60 сола боло ва ваксина нагирифтаҳо давоми 4 моҳ аз хона берун наоянд. рӯзи 21 октябр дар Русия бештар аз 1000 нафар аз бемории COVID-19 фавтиданд ва дар ҳамон як рӯз беш аз 36 000 нафар сироят шудааст. Сергей Собянин, раиси шаҳри Москав, гуфт ки аз рӯзи 28 октябр дар пойтахти Русия маҳдудиятҳои нав ҷорӣ мешавад ва фақат фурӯшгоҳҳои хӯрокворӣ ва дорухонаҳо боз мемонанд. пештар аз ин рӯзи 20 октябр Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, фармон дод ки аз рӯзи 30 октябр то 7 ноябр дар ин кишвар рӯзҳои ғайрикорӣ эълон мешавад, вале ба коргарон музди корашонро медиҳанд. ҳукумати Русия гуфтааст ки сабаби зиёд шудани теъдоди гирифторони COVID-19 ваксина нагирифтани аксарияти мардум мебошад. маҳдудиятҳои иҷтимоӣ вобаста ба пандемия дар кишвари Латвияи назди Балтика ҳам ҷорӣ шудааст. мақомот гуфтанд ки бо сабаби афзоиши рекордии шумори олудашудаҳо ба коронавирус дар ин кишвар як моҳи баъдӣ дар ин ҷо карантин амал мекунад. рӯзи 21 октябр мақомоти тиббӣ аз наздики 3000 олудашавӣ дар як рӯз хабар доданд. афзоиши олудашавиҳо ба коронавирус дар минтақаҳои дигари Аврупо ҳам мушоҳида мешавад. дар вилояти Хатлон муҳокимаи як марде оғоз ёфтааст ки дар таҷовузи ҷинсӣ ва қатли духтари 9 сола муттаҳам мешавад. хабаргузори Азия плюс рӯзи 21 октябр навишт ки сокини ноҳияи Хуросон Рустам Болтахонов ба таҷовузи духтари як ҳамдиҳаи худ муттаҳам мешавад ва ҳам мурофиаи ӯ чанд рӯз аст ки идома дорад. дар хабар омадааст ки марди муттаҳам рӯзи 18 августи имсол дар ҳолати мастӣ духтараки ноболиғро бо фиреб ба хонааш оварда ва таҷовузи ҷинсӣ карда куштааст. маълум нест ки худи муттаҳам дар ин замина чӣ назар дорад. чунин ҳодисаҳо дар Тоҷикистон аҳёнан ба вуқӯъ мепайванданд ва чанде пештар аз як ҳодисаи таҷовуз ба номус ва куштори мудҳиши духтараке дар ноҳияи Рӯдакӣ хабар дода будем ки тамоми Тоҷикистонро такон дода буд. 43 кишвари дунё аз ҳукумати Чин хостанд нозирони ҳуқуқи башарро ба вилояти Шинҷону Уйғур роҳ диҳад ки дар он ҷо ақалиятҳои уйғур ва дигар мусулмонҳо дар урдугоҳҳои тарбиявӣ нигаҳ дошта мешаванд. дар як эъломияе ки 43 кишвар рӯзи 21 октябр имзо карданд, аз Чин хоста шудааст ки ба нозирони мустақил аз ҷумла масъули ҳуқуқи башари созмони милал фавран иҷоза бидиҳанд ки бемамоният ба Шинҷон бираванд ва вазъро таҳқиқ кунанд. дар эъломия омадааст ки кишварҳо аз вазъ дар Шинҷон нигаронанд ва гузоришҳои мӯътамад нишон медиҳад ки дар ин вилоят беш аз 1 миллион нафар худсарона боздошт шуда дар урдугоҳҳои тарбиявӣ нигаҳ дошта мешаванд. баёнияи муштаракро дар созмони милал намояндаи Фаронса хонд ва Амрикову кишварҳои Аврупову Осиё онро имзо карданд. дар баёния омадааст ки дар Чин бо уйғурҳо рафтори ғайриинсонӣ сурат мегирад, занҳоро бо зур безурёт мекунанд ва волидонро аз фарзандонашон ҷудо мекунанд. сафири созмони милал дар Чин Жан Юн гуфт ки ин ҳама ба гуфтаи ӯ дурӯғ ва як дасисае барои осеб расонидан ба Чин аст. дар вилояти Шинҷон ва уйғури Чин ки ҳаммарз бо Тоҷикистон аст, гурӯҳе аз тоҷикон ҳам зиндагӣ мекунанд. Чин гуфтааст ки урдугоҳҳои тарбиявиаш барои ба гуфташ пок кардани ақидаҳои ифротӣ аз мағзи мардум сохта шудааст.
мақомоти Туркия 4 шаҳрванди Русия, 1 украинӣ ва 1 шаҳрванди Узбекистонро бо иттиҳоми ҷосусии низомӣ ва сиёсӣ дастгир карданд. Ба гуфтаи мақомот, гӯё ин афрод мехостанд мунтақидони Рамазон Қодиров, раиси ҷумҳурии Чеченистонро маҳв кунанд. Додистони кулли Туркия гуфт, ин афрод рӯзи 8 октябр дар шаҳрҳои Анталия ва Истанбул дастгир шуданд. Ба гуфтаи додистон, онҳо ҳамчунин мехостанд барои аз байн бурдани мунтақидони Рамазон Қодиров дар Туркия силоҳ бихаранд. Мақомоти Русия ҳанӯз ин хабарро шарҳ надоданд. дар чанд соли гузашта чанд мухолифу мунаққидони Рамазон Қодиров дар хориҷа ҳадафи ҳамла қарор гирифтанд. дар Непал дар пайи обхезиву кӯчиши хок дасти кам 101 нафар кушта шудааст. даҳҳо нафар нопадид шуданд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод фоҷиаи табиӣ дар ин кишвари воқеъ дар Осиёи ҷанубиро хулоса мекунад. аз аввали ҳамин ҳафта Непал шоҳиди обхезиву кӯчиши зиёди хок шуд ва дар натиҷа 101 нафар ҷон доданд. мақомот гуфтанд ки 40 нафари дигар бенишон шуданд ва ҷустуҷӯи онҳо идома дорад. дар ин кишвари ҳаммарзи ҳинду чин боронгариҳои зиёд идома дорад. бештар аз ҳама қисматҳои ғарбу шарқи кишвар осеб диданд. даҳҳо хонаву роҳ ва киштзорҳои васеъ нобуд шуданд. дар ҳинд ҳам боронгариҳои зиёд мушоҳида мешавад ва хабаргузориҳо аз даҳҳо кушта хабар медиҳанд. кумитаи омори Тоҷикистон мегӯяд, саршумори морхур яке аз ҷонварҳои зебои кишвар дар солҳои гузашта афзуда ва дар соли 2020 ба бештар аз 4150 сар расидааст. дар маълумотномаи муҳити зисти Тоҷикистон ки кумитаи омор ҳамин ҳафта нашр кард, омадааст ки соли 2016 дар Тоҷикистон фақат 850 сар морхур вуҷуд доштааст. ин ҷонвари зебо дар китоби сурхи байналмилалӣ ва ҳам китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шудааст ва шикори он бо иҷоза бояд сурат бигирад. ба гуфтаи табиатшиносони тоҷик ва ҳам иттиҳодияи байналмилалии муҳофизати табиат, хатари аслӣ ба ҷони морхурҳо дар Тоҷикистон ин шикори ғайриқонунӣ ва бемориҳои сироятӣ будааст. омори ҷолиби дигар дар ин маълумотнома дар бораи саршумори хуки ваҳшӣ ва ё гуроз дар Тоҷикистон аст ки дар соли 2020 аз марзи 12600 сар гузаштааст. ин дар муқоиса бо 5 соли пеш қариб 3000 сар зиёдтар будааст. дар Тоҷикистон бо далелҳои мазҳабӣ гӯшти хуки ваҳширо намехӯранд ва аз ин ҷиҳат шикори он бисёр кам сурат мегирад ва саршумори онҳо назар ба дигар ҷонварон бо суръат зиёд мешавад. ва Бонки Миллии Тоҷикистон қурби пули миллии сомонӣ дар баробари асъори хориҷиро барои имрӯз 22 октябр чунин эълон кардааст. $100 амрикоӣ баробар бо 1127 сомониву 45 дирам, евро пули аврупоӣ 1312 сомониву 69 дирам ва 1000 рубли русӣ 157 сомониву 90 дирам аст. дар ҳамин ҷо нашри имрӯзаи сархати хабарҳо ба анҷом мерасад. 3 соат баъд дар барномаи ахбори Тоҷикистон вом мехӯрем. то он вақт хабарҳои охиринро аз вебсайти озодӣ.орг пайгирӣ кунед.